дар деҳаи навандарсои ноҳияи Спитамин бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои беҳтар намудани шароити зисти аҳолӣ хати оби нӯшокии мактаб ва дигар инфрасохтор бунёд карда шудааст. Дар рӯзҳои истироҳатӣ кормандони бахши ободонии ноҳия ва сокинони деҳот тариқи ҳашари дастаҷамона дар ду тарафи канори роҳ беш аз 1500 ниҳоли дарахтони ороишӣ ва сояафкан шинониданд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Илёси Бобоҷон. деҳаи навандарсой вобаста ба эҳтиёҷоти аҳолӣ бо манзили зист бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ 10 сол қабл асос гузошта шуда, дар ин мавзеъ ба сокинони эҳтиёҷманди ноҳияи Спитамин қитъаҳои назди ҳавлигӣ ҷудо ва дар муддати кӯтоҳ бо таҳияи нақшаи шаҳрак, бунёди манзилҳои истиқоматӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ ба як мавзеъи ободи ноҳияи Спитамин мубаддал гардидааст. соли 2019 бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ба маблағи 178 000 сомони чоҳҳои аммудӣ кофта шуда, аҳолии деҳаи навандарсои ҷамоати деҳоти ба номи Турсун Улҷабоев бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардиданд ва ҳамзамон аз рӯи лоиҳаи ҷолиб дар деҳа мактаби замонавӣ бунёд ёфта, бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии Вилояти Суғд роҳи асосии деҳа мунфаш карда шудааст. имрӯзҳо низ дар деҳа дар рӯзҳои истироҳатӣ кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, бахши ободонӣ, ҳифзи муҳити зист ва сокинони деҳа тариқи ҳашари дастаҷамъӣ дар сабзу хуррамгардонии деҳа саҳмгузорӣ менамоянд. дар даромадгоҳи деҳа дарвозаи нав ки рамзи ободию пешрафт ва муаррифии деҳаро медиҳад, бо сохти муосири меъморӣ бунёд гардида истодааст. ва ҳамзамон имрӯзҳо бо ҳашари дастаҷамъӣ, техникаҳои корӣ дар канори роҳ, ҷӯйборҳои нав бунёд ёфта, корҳои чароғанамоии роҳи марказии деҳа бо лампаҳои светодиодӣ идома дорад. дар деҳаи навандарсой хеле пешравои хуб бароҳ монда шудааст. агар масалан гирем ки мағозаҳо мана дар мактаби нав бунёд шуда истодааст ва роҳҳои обод дар ҳамаи кӯчаҳо роҳҳо асфалтпӯшидаги ҳама вақт барқ доимӣ аст, об ҳама вақт аст ва нисбати пешина хеле хуб бароҳ монда шудааст. дар корҳои ободонӣ, бунёдкорӣ ва сабзгардонӣ баробари саҳми давлату ҳукумати кишвар, аҳолӣ, соҳибкорон низ илҳом гирифта дар иқдомҳои нек фаъолона ширкат меварзанд. дар маъракаи ниҳоршинонӣ ки дар ду канори роҳи даромадгоҳи деҳа ба масофаи беш аз 2 километр сурат гирифт, баробари иштироки масъулини ноҳия, кормандони ташкилоту идораҳо, сокинон низ фаъолона ширкат варзида, бо шинонидани ниҳолҳои ба обу иқлими минтақа хос дар ободии маҳал саҳмгузорӣ намуданд. аз тарафи бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Спитамин зиёда аз 1500 бех дарахтони сояафкан оварда шуд, ки дар деҳаи навбунёди Андарсой дар ду тарафи роҳ бо тариқи ҳашари умумии ноҳиявӣ шинонда шуда истодааст. аҳли деҳаи навандарсой ва сокинони ноҳияи Спитамин аз он қаноатманданд, ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳо, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид, ки заминаи бештар барои рушду ободии деҳот фароҳам овард. чунин азми бунёдкорӣ, сохтмони иншооти нав ва фароҳам овардани шароити лозима ба аҳолӣ боиси боз ҳам рушду обод шудани деҳаи навандарсой мегардад. Маҳмуд Аҳмадзода, Илёси Бобоҷон, ноҳияи Спитамин барои барномаи ахбор.